баъзеша мегӯй ки э бародар охи ҳарам намерем, хеб биёр намоз равем, тавоф равем, умра намекунем, биё равем умракунӣ равем. меги мега поам дар мекунад, сарам дар мекунам, рафта наметонам, миён дардам, мазам нест. иним хеле гапо, иним хеле боҳанаҳо мекунам. яке хӯрданшона мебинӣ, харидкунишона мебинӣ, ҳеҷ боварӣ намебиё ки ҳама одамо касаланд. пули худтонай оштон шава, пули фарзандотонай, фарзандотон меҳнат кардагиянд, шумо меҳнат карде фарзандоро калон карде, фарзандот хизматтона кардаянд, оштон шава, хуш ба ҳолтон. лекин камтар раҳму инсофам дар корай. охи ман намедонам, ман хиёл мекунам баъзе аз ҳамин бародару хоҳарои мо ҳамин умуман ҳамин ака биё ҳамин ном нагирем, ҳамин баъзе ҳамин ҳоҷиҳое ки омадагиянд ҳаминҷа, ман хиёл мекунам барои номи ҳоҷигӣ омадагиянд. чӣ ки ҳаминҷа биёем равему ҳоҷӣ гӯванд.